дунёши дунё беқадру қимат одамо бесумту беобуру сумдора кашинай боло кадоми духтари ман маъқула яка сухан ки камбағал дар наметин бародар бои мазан ки хушбахтӣ дар корам месум боша ҳамаш меоя камбағал сухан накарда меҳмону букашоя неки ма камбағал не билям неки боям нестам ай пушти яба имонда хонам ба ҷанга хистам гуфтану зебити нест мударозу цум парастай сангиш насам ту як мо мебини да дига дастай ма ошиқи бехабар ишқи поктану кинотай як мо сангиш назадам фаҳмидам да ким ки дотай ошиқи замона ҳамаш дуруғай бародар да духтар бовар накард то набариштаки чодар ма ҳар рӯз бади чашмо мебинам азоби марда ба ошиқ як назар ки дунё ба вай чӣ кардай намехоҳам ғаму дард ошиқи аз ин дунё ту нагӯ ман бе ту мемонам танҳо бехабар намефаҳмӣ ғами маро худовандо халосам кун аз ин ғамҳо фарёди ишқ накун ғамота дару набар беҳуда азоб мекашӣ чашмота мекунӣ тар чӣ дар кораи қасухтан ғамота пинҳон кардан ура дига кас бурдак бо фикри ҳамура кардан ба худо беақлитӣ биха виҷдони мардита чӣ дар кора ёдиш кардан оби чашм резондан ма дига тоқатм намонда э худо чо кунам ошиқи ӯ ҳаром шидам дар мекуна ҷонам чӣ илоҷ дига охир ма да байни ғамодам ҳаққи мақоқ шидай нафас неста дар димоғам ба ӯ механдам тарафу мегам ма дӯст медорам хатои калон кардам тура интихоб кардам хатои мада чӣ буд ошиқи ту машидам агар баргарди рӯзе мисли пештара нестам хирсандӣ накун дига да барат нестам хирсандӣ накун дига ки ма да барат нестам намехоҳам ғаму дард ошиқи аз ин дунё ту нагӯ ман бе ту мемонам танҳо бехабар намефаҳмӣ ғами маро худовандо халосам кун аз ин ғам намехоҳам ғаму дард ошиқи аз ин дунё ту нагӯ ман бе ту мемонам танҳо бехабар намефаҳмӣ ғами маро худовандо халосам кун аз ин ғамҳо сомонаи мо дар ютуб Xavik TG обуна шавед.